Салом ба ҳамаи шумо, дӯстон ва мухлисони сомонаи Фарҳноз Лайф. Моҳи шарифи Рамазонро ба ҳар яки шумо муборакбод мегӯям ва беҳтарин хушхабарро барои ғариббачаҳо, барои апаҳо, хоҳарро ва бародарон, барои он нафароне, ки дар шаҳри Москва ғариб ҳастанд ва мехоҳанд, ки регистрация кунанд ва дар регистрация кардан агар мушкилӣ дошта бошанд, ба шумо акаи Суҳроб кӯмак мекунад. Яъне ки ба мо муроҷиат карданд, ки дар моҳи шарифи Рамазон ба онҳо кӯмак мекунем ва рақамҳояшро дар зери экранҳои шумо мегузорам. Нависед, занг бизанед. Ҳар он касе, ки дар ҳуҷҷатҳояш барои регистрация кардан мушкилӣ дорад, акаи Суҳроб пурра мушкилии онҳоро ҳал мекунад. Пас нависед, занг бизанед, метавонед, ки мушкилиҳои худро дар шаҳри мардум ҳал намоед. Чӣ гузаштааст дар зиндагии шумо, ки ин қадар шуморо месӯзонад? 2007 буд, падарам зан гирифтагӣ, рафтагӣ ай хона, дар ҳамун деҳаи худмон. Мақсад, зиндагии нав оғоз кардан. Соли 2008 шид, модарам ай дунё гузашт. Ина як 3 моҳ пеш, як дувним 3 моҳ пеш апамон ай даст додем, апамон ай дунё гузашт. Ҷӯяк ба ҷӯяк гуфтаи гапҳо дарду ғам айда. Танҳо мемонед хо ё ки дар танҳоӣ ҳастед, чӣ зиёдтар барои шумо дар назаратон? Ҳар як шахсият ҷои худро дорад. Бемодарӣ бисёр сахтай. Медонам, бале. Бемодарӣ бисёр сахтай. Вақте ки апам аз дунё гузашт, фақат як лаҳзаш бисёр пушаймон мешавам, лаҳзаҳое ки серкор мебудам. Ӯ апаи ман хеле феъл дошт. Ҳастанд нафарое, ки тез тез занг мезанад, тез аҳволпурсӣ мекунад, дӯст медорад, лекин мо ба қадри ҳамин нарасидем. Моро бисёр баъд занг мезад, аз сабаби кор бисёр буд, намебардоштем. Бале, медонам. Лаҳзае мешавад, ки Фархор ҳаким мешавам, хона мехоҳам, ки барои модарам ягон чи харид кунам, ягон чиз бигирам. Ё гапа дароз накунам, вақте ҳамин Фархор ҳаким мешавам, Фархор рафтан дар назари худам, ки хеле неинтересный, ҳамн хона мерам ку. Ҳамун хона Як касе нест, ки ба пешвозтон бароя. Ҳамун хона маънӣ надорад. Ҳамаи гапа гуфтум, дар ҳамин гапҳо бифаҳме. Ман мегӯям, ки ҳангоме ки имрӯз зиндаем, ба қадри зинда бояд расем. Бояд вақт ҷудо кунем барои он нафароне, ки имрӯз ҳастанд, ба қадрашон бирасем. Баъди мурдан, мегӯяд, дар сари қабраш гирьяву нола чӣ суд, аллакай вай ай дунё рафт. Салом ба ҳамаи шумо, дӯстон ва мухлисони сомонаи Фарҳноз Лайф. Ба саҳми ҳамаи шумо мехоҳам як чизро бирасонам, ки он нафароне мехоҳанд аз граница гузаранд, барои ҳамаи шумо акаи Ҷурабек кӯмак мекунад. Ва он нафароне мегӯянд, ки документҳои мо пурра нест ва мо аз граница гузашта наметавонем, худи акаи Ҷурабек ин ҳамаро бар дӯши худ гирифтааст ва бо мошинҳои замонавӣ шуморо бурда мерасонад. Ва ногуфта намонад, ки ман тӯли 7-8 моҳ аст, ки бо ин нафари акаи Ҷурабек шартнома дорам ва то ин ҷониб ягон нафаре, ки аз граница гузаштааст, шикоят накардааст. Пас он нафароне мехоҳанд, ки аз граница гузаранд, нависанд, занг бизананд, бо нархи арзон, бо мошинҳои замонавӣ, бо документҳои. Салом ба ҳамаи шумо, дӯстон ва мухлисони сомонаи Фарҳноз Лайф. Ҳамаи шуморо ба моҳи шарифи Рамазон муборакбод мегӯям. Бигзор ин моҳи шарифи Рамазон ба хонадони ҳар яки мову шумо файзу баракатро арзонӣ орад. Имрӯз даъват намудаем яке аз ҷавонҳое, ки бениҳоят мухлисони зиёд дорад ва дар куҷое ки як видео ҳаст, акаи Самандарро мебинем. Ховай ҳаҷв аст, ховай гирья аст, ховай филми, чӣ мегӯянд, ғамангезӣ аст, чӣ филми хандоварӣ аст, дар ҳамааш мо дар нақшаш акаи Самандарро мебинем. Ва имрӯз аз зиёде ки мухлисон хоҳиш кардан барои даъваташ, даъват намудаем акаи Самандарро. Хушомадед. Саломат бошен, апаи Фарҳноз, зиндаву сарбаланд бошен. Саломи худро ба кулли тамошобинони канали Фарҳноз Лайф мерасонам. Моҳи шарифи Рамазон муборак бошад, доимо сарбаланд бошед. Раҳмат, ки моро даъват кардем. Зинда боша. Медонед, акаи Самандар, чӣ ба ёдам зад? Лаҳзае ки ман дар барномаи Медониёне баранда будам ва шуморо намешинохтам, аз консерти акаи Наимҷон баромадам, аз роҳ гузаштам, манам самбусахӯрӣ даромадам, шумоам дар онҷо шиштагӣ будем. Баъд апаи Фарҳноз гуфтан, омадан дар барам шиштен, яки ман рафтам дар бари шумо шиштем. Чӣ лаҳзае дар ёдам нест, барое ки бале, баъд омаден, савол ҷавоб кардем. Намедонам, якдигарро камтар мешинохтем, ҳамунҷо шуд оғоз, ҳамунҷо шиносшавии мо ва то имрӯз омад расид. Дӯстони азиз, нагуфта намонад, ки шиносшавии мо ба самбуса шидагӣ. Бале, ба самбуса. Бале, аз консерт баромада будем. Хуб дар ёдам аст. Хуб, акай Самандар, биёед, ман фикр мекунам, ки мардум дар бораи шумо аз зиндагии шахсии шумо камтар медонанд, зеро шумо нафаре ҳастед, ки, чӣ мегӯянд, берунхандони хонагирён, дарунгирён ҳастед. Ва ман мехоҳам, ки имрӯз дар ана ҳамин моҳи муборак каме ҳам бошад, дили шуморо сабук гардонем ва бигузор ана ҳамин суҳбате, ки мо мешавад, суҳбати шахсӣ бошад, берун аз кадрҳо бошад. Хуб, саломат бошад. Ана ҳамин хандаҳои мо, мегӯянд ку, мо хандаҳомон қалбакияю ғамомон миёншикан мегӯянд. Бед, оиди ана ҳамин атроф суҳбат мекунем. Чӣ гуна аст вазъи зиндагии шумо? Вазъи зиндагӣ, шукри Худо, хуб аст. Ман гап загӣ ҳастам дар ин масъалаҳо. Ман як чӣ нақл мекунам, худтон бифаҳмед. Хуб бошад. Дар як ферма, як фермаи бениҳоят калон, як гове ҳаста, ки гови пеш пеши ҳамун ферма чӣ хеле раҳ мегарда, ки пешпоӣ мехӯрад, почаш лат мехӯрад, бисёр лат мехӯрад, мақсад ки хеста наметавонад. Вақте ки мераванд, духтара меоранд, духтара вақте ки мегиранд, меоранд, духтар мебинад, мегӯяд, ки ҳамин 3 рӯз нигоҳш кунед, мегӯяд, ҳамин 3 рӯза ки аҷош нахест, бикшенаш, мегӯянд, дигар намешавад. Ҳамин гапа гӯспанд мефаҳмад. Гӯспанд ҳамин гапа мефаҳмад. Вақте духтар меравад, гӯспанд меяд пеши гов, мегӯяд, ҳаракат ки бихел, мегӯяд, ки ту нахезӣ, тура мекушанд. Ҳамин хеле як рӯз айбан мегузарад. Пага духтар меояд, мебинад, ки гов хеста наметавонад. Гӯспанд бо меояд, мегӯяд, ки э бача, мегӯяд, бихе ҷод, мегӯяд, ҳамин тунами рӯз пага нахезӣ, тура мекушанд, мегӯяд, ҳаракат ки пухта сахт бигӣ, бихе ҷод. Хай, мезана, ки намешава. Охи рӯзи сеюм мешавад. Рӯзи сеюм духтур меяд, короче, мегӯяд, ку бибинениш, масалан, чӣ хеле шидай. Пеш ҳамун духтур рафтан, гӯспанд меравад, мегӯяд, ки ҳаракат кун, мегӯяд, як ҳаракат ки аҷо бихе, мегӯяд, ки тамом охирон рӯза тура мекушанд. Лекин меравад духтур, ки гов айҷош мехезад, гов айҷош мехезад 100%. Хай, ҳама хирсанд мешавад. Гови 100 000 сомона буда, гови пеш пеш ҳамун ферма. Ай хирсандира мегӯяд, ки бовар кун, беҳтарин, мо ждать надоштем, дар 3 рӯз мехезад. Ай ҳисоби хирсандӣ биё, як хайр мекунем, ҳамин гӯспанда мекушему тақсим мекунем. Ма яке гуфта гапо, ки ҳанам чиза худтон фикр кунед, ҳамин хел шахсиятам, ки то ҳамин рӯза чӣ хубӣ кардем, чизе кардем, зарраш дар худмон расид. Беҳтарин. Бед, ҳамун ашкое, ки ман дар як барнома тамошо кардам, бениҳоят ғамгин шудам. Ҳамун барномааш, ман бисёр барномаро тамошо мекунам, кӯтоҳ тамошо мекунам, вале ҳамун барномаи шуморо ман пурра тамошо кардам. Фақат аз зиқиву аз гирья гап задед. Ва чӣ гузаштааст дар зиндагии шумо, ки ин қадар шуморо месӯзонад? Зиндагии мо, рости гап, чӣ хел бифаҳмонам? Ман дар канали худ фаҳмондагӣ будам, Раҳим Продакшн барнома карда буд. Як рӯзе буд, ки бояд ки пагашта ман бисёртар нахостам дар ин бора гап занам, не ки вақте ки ман дар дастам ароба таҳдига оварда будам, дар ҳамон ҳолат ҳастанд нафаре, ки мегӯянд, ки Самандара би кори деҳқонӣ кардеса, мақсад кори хеле сад гапи чап мисол мешавад, лекин дар асл намедонанд, ки мо ҳам яке аз нафарое ҳастем, ки ба мисли онҳо дар фикри зиндагӣ, дар ғаму дарди зиндагӣ овораем. Як тақрибан, чӣ хел бигӯм, соли 2008 буд, соли 2007 буд, падарам зан гирифтагӣ рафтагӣ ай хона, дар ҳамун деҳаи худмон, мақсад зиндагии нав оғоз кардан. Соли 2008 шид, модарам ай дунё гузашт. Ина як 3 моҳ пеш, як дувним 3 моҳ пеш апамон ай даст додем, апамон ай дунё гузашт. Ҷӯяк ба ҷӯяк, гуфтаи гапҳо, дарду ғам айда. Чӣ хеле ки гуфтем, ки дар интернет хандонему дар хона гирён, и худаш ҳамин хел айда. Биёед, бозам чуқуртар меравем. Ҳангоме ки танҳо мемонед, хо ёки дар танҳоӣ ҳастед, чӣ зиёдтар барои шумо дар назаратон меояд, гулугиратон мекунад? Лаҳзаи бемодарӣ ёки аз даст додани падар, оилаи дигар кард, ва ё аз даст додани, яъне ки хоҳарбузурги шумо, кадомаш? Ҳар як шахсият ҷои худро дорад. Бемодарӣ бисёр сахтай. Медонам, бале. Бемодарӣ бисёр сахтай. Вақте ки апам аз дунё гузашт, фақат як лаҳзаш бисёр пушаймон мешавам, лаҳзаҳое ки серкор мебудам. Ӯ апаи ман хеле феъл дошт. Ҳастанд нафарое, ки тез тез занг мезанад, тез аҳволпурсӣ мекунад, дӯст медорад, лекин мо ба қадри ҳамин нарасидем. Моро бисёр баъд занг мезад, аз сабаби кор бисёр буд, намебардоштем. Бале, медонам. Хуб, аз ин пас агар ба ёд биёред, ки замоне ки модаратон зинда буданд, шумо ҳеҷ чиз надоштед ё ки камтар буд даромади пулии шумо. Ҳангоме ки тавонистед, ки даромади пулӣ ба даст биёред ва апаи худро аз даст додед, ва фикр кунед, ки баъд аз як сол аз ин ҳам сарвати шумо зиёдтар шавад, аз кадомаш зиёдтар менолед? И хеле да мақсад, шахсан як чиз мегӯм, ин барнома, фикр мекунам, фақат ба намоёк мегузарад. Ман як чиз дигарам мисол меорам, шумо худтон бифаҳмед. Лаҳзае мешавад, ки Фархор ҳаким мешавам, хона мехоҳам, ки барои модарам ягон чи харид кунам, ягон чиз бигирам. Ё гапа дароз накунам, вақте ҳамин Фархор ҳаким мешавам, Фархор рафтан дар назари худам, ки хеле неинтересный, ҳамн хона мерам ку. Ҳамун хона Як касе нест, ки ба пешвозтон бароя. Ҳамун хона маънӣ надорад. Ҳамаи гапа гуфтум, дар ҳамин гапҳо бифаҳмед да мақсад. Бале, лекин ман мегӯям, ки ҳангоме ки имрӯз зиндаем, ба қадри зинда бояд расем. Бояд вақт ҷудо кунем барои он нафароне, ки имрӯз ҳастанд, ба қадрашон бирасем. Баъди мурдан, мегӯяд, дар сари қабраш гирьяву нола чӣ суд, аллакай вай аз дунё рафт. Ва кӯшиш кунем, ки вақти имрӯзаи худро барои он нафароне, ки ҳастанд, вақт ҷудо кунем, бо онҳо гап занем. Бале, дуруст аст, ки ҳангоме ки кор дорем, онҳо ҳастанд, зинда ҳастанд, вақт ҷудо намекунем. Хуб, кадом лаҳзаҳо, ана ҳамон лаҳзаҳое, ки ғамгинтарин буд барои шумо, лаҳзаи кадомаш, ки ҳеҷ вақт аз ёдатон намеравад, кадом аст? Сар то по зиндагӣ маидум намерава, апай Фараноз, хушҳолим камай. Як саволи дигар. Хушҳолитон камай. Шумо оиладор ҳастед. Агар фарзанддор шавед, метавонад, ки як гӯшаи ғами шуморо пинҳон намояд? Ира пешакӣ гуфта наметавонам, чунки оли фарзанддор нашидам. Шояд, ки фарзанддор бишам, баъд маълум шавад. Ҳозир гуфта наметавонам, чунки меҳри фарзандам намедонам. Лекин ман фикр мекунам, ки бале, ҳар як кас ҷои худашро дорад, албатта, вале меҳри фарзанд метавонад, ки шуморо ба зиндагӣ умед бахшад. Шумо зиндагиро дӯст доред ба хотири фарзанд, барои ояндаи фарзанд. Масалан, як рӯз пеш моҳи шарифи Рамазон бо ҳамроҳи ҳамсинфон кӯҳ рафтем. Дида будам, бале. Рафтем, хай, камтар харид кардем. Агар стили хеле озод суҳбат кунам, ҳама каса сум партофтем, рафтем, шаш ҳафт нафар ҳамонҷо як ташликем, шиштем, хестем, омадем. Ҳамонро съёмка кардам, ки як рӯзи саманда бо ҳамсинфон партофтам. Дар ҳамин ҳолат нафаре пайдо шуд, ки нависон, ки бимбир, беномус, падари ту нони хӯрда надорад, ту имрӯз дар кӯҳ рафта, бо ҳамроҳи ҳамсинфон гӯшбирён карда хӯрдестем. Ва дӯстони азиз, як чӣ мегӯм: падари ман, шукри Аллои меҳрубон, нони хӯрдан дорад, ҳамаш 100%-ай, ягон камбудӣ нестай. Чизе ки ҳастам, гуфтаи гапҳо, ки нами чизе ки ҳамин рӯзо дар кӯчаҳоай, дар ягон ҷо мебинед, ма ҳамун хеле зиндагӣ рафтаи гапҳо, ки ҳамун хел рафтесай. Дар и ободӣ, дар и сину сол, дар и солу замон ягон кас гишна намемонад, иншоаллоҳ. Мо, шукри Аллои меҳрубон, шаш акаву додарем. Падари мо ягон камбудӣ надорад, ҳама 100%-ай. Баъзан комментариҳое мешавад, ки одама бениҳоят дилшикаста мекунад, бениҳоят дилшикаста мекунад. Ки мо шумо бояд одат карда бошем ба ин чизо, ки бояд ақиб назанем. Не, ман, иншоалло, ки ақиб намезанам, не ки баъзан комментарий ҳастае, ки гуфтаи гапҳо, ки всё равно як настроениятан мегирезонад, всё равно мақсад, ки вайрон мекунад. Ба ҳамин хотир биковем, бушӯрем, ҳамонро биёрем. Як шахсияте ҳастае бо ки як хидияй, як шахсияте ҳастае, ки аймаву худат чандин зинаҳо поёнай, ба хотире ки дар дилаш кина дорад, дилиш сияҳай. Ба ҳамин хотир рӯз ба рӯз ақиб рафтисай, пеш не. Бале, хуб, биёед, фикр мекунам, ин ғами дарди шумо, ки имрӯз каме ҳам бошад, кушодем, оиди нақшаҳоятон гап занем. Оиди нақшаҳо, нақшаҳо майда майда амалӣ шудестай. Нақшаҳо ва мисли зиндагиай, пешравӣ, мақсад, барнома карда, ягон ҳаҷвӣ карда, пафта зиндагиро пеш бурдесем. Ҳангоме ки шумо ҳаҷвӣ мекунед, Бояд шумо дар ҳамон нақша бозӣ кунед, ки бояд мардумро хандонед. Дар даруни шумо ғам аст. Чӣ гуна шумо ҳамонро метавонед нақш офарида? Мақсад, чӣ хел бифаҳмонам, аллакай и кори мо шудагиай. Ӯ вақте дар дуруни мо ғамай, дар дуруни мо дардай, бояд ки мо коре бикунем, ки ҳамон нақшара дурӯғай, роста, як хелиш кунем, ки ҳамон тамошобин дар тоғрӣ бигирад, буброрем, бирава. Шудаги аст ҳолате, ки вақте ҳамон лаҳзаи хандовари шумо худтон нақш офаридагием, баъдан баъди тамошо дар ҳайрат мондагием, ки метонистаем, мешуда? Рости гап, дар ҳаҷм он қадар бисёр не. Агар ки мара бигӯянд, ки дар ҳамин қадар кинову филмҳову клипҳову ҳаҷи нигоҳе ки мекунӣ, кадомша интихоб мекунӣ, ман актёрро интихоб мекунам. Дар актёр, ки ҳатман нақши гирьяро? Ҳатман дар филмҳои тарбиявӣ, ҳамин чиза хидмат баҳо додагим, ки бисёр хуб бозӣ мекунам. Чемай ҳаҷу, чемай, мисол, дигаро, клипам нағзай, не ки пеш пеш филмҳои тарбиявӣ, филмҳои ғамангезро бисёр хуб бозӣ мекунад. Бозӣ мекунам. Хуб, акай Самандар, як савол медиҳам, баъдан ҷамъбаст мекунем. Амин сарчашмае, ки шумо Ютубро интихоб кардед, актёрро интихоб кардед, ҳаҷвиро интихоб кардед, сарчашмаш аз куҷо баромад? Куҷоро шумо хатм кардед? Ман, рости гап, соли 2014 буд, дар Фархор синфи 11-ро тамом кардем. Пешай синфи ҳамун ҳафт ҳаштам будам, аз синфи панҷӣ дар мактаби миёна, курчок мегӯянд ку, унҷо мактаби миёнада аз синфи панҷӣ ман чӣ бӯстон мешид, чӣ соли нав, наврӯзӣ, чизе мешид, ман мегузарондум ша. Мақсад, ки ҳама тарафа, ҳам ҳаҷвиша, ҳам ҳофизиша, ҳам сценария, нақшҳоша, саҳначаҳои ҳаҷвиша, ҳамин хел дар дили ман пайдо шуд ҳамин меҳр. Вақте ки буд кардем синфи 11-ра, вақте ки маро акон ки калон кардан, ҳамин хел хостанд, ки ман санъат насупорум. Гуфтам, ки санъат, мақсад, долго нестайда, ягон ғайри санъат куҷое ки маъқулата, бисупор. Ман гуфтам: «Хай, военный месупорам». Ман военный супоридам, 5 сол хондум, шукри Худо, дипломша дорум, звание ш младший лейтенант. Беҳтарин. Военный билет дорум. Гуфта гапҳо, ки шукри Худо, диплом гирифтем. Вақте ки охирон соле ки бояд мо тамом мекардем ҳамин донишгоҳа, Раҳим Продакшн, ки шумо мешиносед, ӯ ҳамсинф май дар Фархор, мо 11 сол хондем бо ҳамроҳи Раҳим, ҳамон хел мактаби миёнаро гузарондем, бо омадем, дукаса военный супоридем. Мо дукаса военный ра хондем. Панҷум курсӣ буд, ки Раҳим пешаи ма қатъии мугаму дар ҷо во мехӯра, ҳамсӯҳбат мешавад. Раҳим бисёр сағраи хеле корчалон буд. Хеле, чӣ хел бугум, хеле дар масъалаи муомила бисёр хуб айда, ҳамин тез одам қатъи мечаспонад хича, бисёр хеле характери зуд дорад. Баъд қатъи мугамбо шинос мешавад, ҳамин хел тақрибан як сол кор мекунад. Баъд мегуфтам: «Бача, бача, барморо ягон хам». Хеле гуфта гапҳо, думи Раҳима гирифтем. Як рӯз як саҳнача рафтем, дар хона шиштагием, ӯ нақшаи саҳнаҳо нест, яке мугамбо занг мезанад, мегӯяд, ки як занак биё, як клипи хуштоман дорум, агар бихоҳед, дар барномамон мугамбо клипи хуштоман бизанем. Мебурад, дар онҷо ман рол бозӣ кардем. Баъд мегӯяд, ки ҳамхеле, баъд телефона мекашам, мегӯям: «Раҳим, биё, ба Худо, ман роли занака бозӣ кардам». Якум видеое, ки мақсад роли занака, мегӯям, ки мекунӣ? Мегӯм: «Ҳо». «Метавонӣ?» Мегӯм: «Ҳо». Хай, мегӯм, ҳайвон худ медонист. Мақсад, хулосаи гап, ки ӯра занг зад мугамбора. Мугам гуфт, ки хонагиҳо шумо чӣ намегӯянд? Гуфт, ки не, туғрия ӯ хел ки бошад, тамом агане. Хулосаи гап, ки занг задем, бо вақт ёш будем, арӯс доштем, арӯсхона занг задем, сари либосиша полный тономолоша гирифт, овард, пӯшидем, бовар ки Баъди барнома янга. Ӯ медонам. Баъд хулоса клипа съёмка кардем, роли занака бозӣ кардем. Баъди ӯ ҳама мазоқ мо кардем: «Тайба намедонӣ, занак исус». Хай, хеле баъди ҳамун сар шид, моам қатъи устод Мугамбо ҳамсӯҳбат шидем, ҳамин хел туғрӣ гирифтем, имрӯз Самандар Качок шидем. Самандар Качок. Биёед, як нақш меофарен. Ман ҳамчун, маро намедонам, чӣ қабул мекунад, ки барои тарбиявӣ гуфтед, як нақши хуб маро, намедонам, ба ман гуфта муроҷиат мекунед, ки барои мухлисон ана ҳамон намуде, ки шумо ҳастед, нишон медиҳад, на ҳаҷв, тарбиявӣ. Чӣ хел, масалан, Камтар пурра фаҳмонед, ман нафаҳмидам. Як нақше офарен, ки нақше ки гуфтем, ки ман бисёртар дар филмҳое, ки тарбиявӣ ҳаст, ҳамон филмро ман метавонам, ки ба пуррагӣ аз нақшаш бароям. Имрӯз ҳамон нақша бозӣ мекунанд. Маро дар ҳамон нақшато намедонам, чӣ қабул мекунед, ки шумо танҳо ба ман нигариста ё ки ба ман муроҷиат карда, нақш офаред барои мухлисон. Биё, хубтар мешавад, ки шумо бигӯед, ки ман чӣ кор кунам. Ҳамон лаҳзае, ки бисёртар аз тарбиявӣ, кадом лаҳза барои шумо душвортар буд ва шумо аз тавонистед, ки аз уҳдааш барояд? Гап зада гиря кардед ва ё ки фаҳмондед чизеро? Ҳамон гуна нақш офаред. Акай Самандар, биё, дар як нақш худро тасаввур кунед. Дар нақше, ки як 3 рӯз пеш 8-уми март буд ва ҳамагон дар даст тӯҳфа барои назди модар мерафтанд. Шумо танҳо иро дуруст қабул кунед, аз ман наранҷед. Ва ҳамчун дар нақш ва шумо дар ана ҳамон рӯз чӣ гуна шудед, чӣ тасаввур кардед, чӣ гуна ҳамон 8-уми мартро сипарӣ кардед, баҳри мухлисон нишон диҳед. Танҳо оид нақш қадим нишон диҳед. Ин нақш, бовар мекунед, як саволе шид, ки ҳамин вақте ки нафаре ки мусибат дора, нафаре ки зиқай, нафаре ки дар дилаш ғам дард дора, иш ногузашта дигариш меяд, дигариш нагузашта дигариш меяд. Як чизе ҳаста, ки дар дили нафаре мезана, ӯро ҳеҷ кас эҳсос карда наметавонад. Ягон кас ӯ чиза, ба худо қасам, авраи барат ҳис намекунад даже. Ӯ ҳамин нигоҳ мекунӣ худат, уже хеле як удар мезанад, ҳа, ягон кас ӯро худ мефаҳмӣ, тамом, худат, худованд, ки чӣ хеле мешавад. Дар ӯ ҳолат як орзу мекунӣ да, кош ки ман, ту мақсад пул дорӣ, ту магазини маҳшарай, не ки шанс надорӣ. Бисёр, чӣ хел бигӯм, мешавад баъзан вақтое, ки дуруст фаҳмонда наметавонӣ. Мақсад надорӣ, ҳамун шанса надорӣ, ки ту ҳамро бихарӣ, бари модарат тӯҳфа кунӣ. Надорӣ ҳамун шанса, афсӯс мехӯрӣ, кош ки гапҳо ки калон мебудам. Рафтед сари мазор, як каф дуо бардоред. Бале, албатта, албатта, рафта намешавад. Бале, фикр мекунам, ки имрӯз каме ҳам бошад шуморо ғамгин кардем ва дар берун аз экран духтарчаи ман гиря дорад ва фикр мекунам, ки ҷамъбаст кунем хубтар аст. Хеле шумода маъқул аст. Саломат бошед. Дӯстони азиз, нагуфта намонад, ки ин буд суҳбати кӯтоҳ бо акаи Самандар. Нагуфта намонад, ки дар толори мебели Эмбавуд мо сабти барномаро кардем ва бениҳоят миннатдорам аз қабули меҳмондориҳояшон ва фикр мекунам, ки он нафароне, ки харидорӣ мебаранд, аз номи канали ман гап занад, барояшон тахфиф карда мешавад. Ин буд суҳбати кӯтоҳи мо бо Самандар Качок. То барномаҳои дигар хайр, дӯстони азиз. Саломат бошед.